хари зирак буд набуд деҳқоне буд. ӯ ду барзагову як хар дошт. деҳқон ҳар рӯз саҳарии барвақт ба хар гандум бор карда, барзаговҳоро пеш андохта ба саҳро мерафту ҷуфт мекард. як бегоҳ баъд аз кор як барзагов ба хар ки ба як паҳлӯяш ба ҳаловат ёзида мехобид рӯй оварда шикоят кард: эй ҷӯра, ту хушбахтӣ, аз соҳибамон зулм намебинӣ, ба саҳро гандум мебарию аз он ҷо ҳезум меоварӣ, бо ҳамин ҷонат халос. қисмати барзаговӣ ба гӯр равад, азоби мо зиёд шуд. ҳар рӯз хоҷаин моро ба ҷуфт андохта аз пагоҳ то бегоҳ меронад. каме сустӣ кунем, хемчакорӣ мекунад ки мағзи устухон ба дард медарояд. хар ба фикр рафта гуфт: ман ба ту як роҳ нишон медиҳам, ҷонат аз азоб халос мешавад. бигӯй ҷӯраҷон, он чӣ роҳ будааст? илтимос кард барзагов. хар гуфт: имшабу саҳарӣ хӯрок нахӯр, худро ба беморӣ андозу нолиш кардан гир. хоҷаин гумон мекунад ки бемор шудаӣ, ба саҳро намебарад. ин гап ба барзагов писанд омад. деҳқон омада ба охӯрҳо коҳу алаф партофт ва дид ки хару як барзагов бо майли тамом ба хӯрдан сар карданд, вале барзагови дигар бетоб бар ин ба хӯрок нигоҳ намекунад. деҳқон саҳарӣ низ ҳамин ҳодисаро мушоҳида карда фикр кард ки барзагов бемор шудааст. ман акнун чӣ кор мекунам? бо як барзагов ҷуфт ронда намешавад, гуфта истода буд ки ногаҳон чашмаш ба хар афтод. хар хеле фарбеҳу лӯнда шуда буд. деҳқон хурсанд шуда илоҷашро ёфтам гуфту хару як барзаговро ба саҳро бурд ва ҳардуро ҷуфт андохта замин ронд. хар то бегоҳ кор карда беҳол шуд, тамоми баданаш ба дард даромад. офарин ба барзагов ки ба чунин ҳолат тоқат мекунад, мегуфт ӯ худ ба худ ва рӯзи дигарро ба хотир оварда худкардаро даво нест. во вайлои пинҳонӣ гӯён чанд рӯз тоқат кард. як бегоҳ нохост тадбире ба ёдаш омаду аз хурсандӣ бо тамоми овоз ҳангос зад ва ба барзагови бемор рӯ оварда гуфт: ҷӯраҷон, ман имрӯз гуфтугӯи соҳибамонро бо занаш шунидам. хоҷаин мегуфт ки агар барзагов сиҳат шуда ба иштиҳо наояд, кушта гӯшташро мефурӯшему ба ҷояш барзагови дигар мехарем. маслиҳати ман ин аст ки ту акнун бо рағбати тамом хӯрок бихӯру сиҳат буданатро маълум кун, набошад ҳолат хароб. барзагов ки чунин ранг гирифтани ҳодисаро ҳеҷ гоҳ интизор набуд, аз хари ғамхор миннатдор шуда фавран ба иҷрои маслиҳати ӯ кӯшид. вақте ки деҳқон хӯрок овард, худро саломату бардам нишон дода бо завқ ба хӯрдан сар кард. хоҷаин ин ҳолро дида шод шуда саҳарӣ онро ба ҷуфт даровард. аз ин миён чанд рӯз гузашт. барзагов аз нав ба хар дар бораи вазнинии аҳволаш шикоят кард. хар дуру дароз фикр карду баъд пурсид: ту тамоман халос шудан мехоҳӣ? албатта мехоҳам. ин тавр бошад, гуфт хар, биё аз ин ҷо мегурезем. ба куҷо мегурезем? пурсид барзагов. ба ягон чарогоҳ меравему чарида мегардем, ҷавоб дод хар. барзагов дудила шуда гуфт: гапат маъқулу, вале мо чӣ хел дар чарогоҳ аз чанголи гургу паланг эмин мемонем? як илоҷ меёбем, гуфт хар. ҳамон шаб ҳарду гурехта ба саҳро рафтанд. шабро дар канори як деҳа гузаронида, саҳарӣ рафта истода буданд ки як хӯрӯз онҳоро дида пурсид: эй ҷӯраҳо, куҷо меравед? хар гуфт: мо аз дасти соҳибамон гурехтем, ба ягон ҷои хилват рафта зиндагӣ мекунем. ин тавр бошад, гуфт хӯрӯз, маро ҳамроҳ намегиред ки соҳибам дар қасди кушта хӯрдани ман шудааст. хуб биё, гуфт хар, ба болои ман шин, аз 2 сар будан 3 сар будан хубтар аст. ҳамин тавр 3 сар шуда рафтан гирифтанд. аз наздикии як деҳаи дигар мегузаштанд ки як муш аз пешашон баромада пурсид: эй ҷӯраҳо, куҷо рафта истодаед? хар гуфт: мо аз дасти соҳибамон гурехтем, ба ягон ҷо рафта зиндагӣ мекунем. муш гуфт: ман дар таги девор хона доштам. 2-3 рӯз аст ки соҳибхона аз куҷои гурбае оварда сар додааст. як рӯз не як рӯз ба дасти гурба меафтаму нобуд мешавам. агар хоҳед, ман ҳамроҳи шумо раваму аз чанголи гурба раҳоӣ ёбам. хуб биё, гуфт хар,
ба болои ман баро. хар паҳлӯ заду муш ба болои ӯ баромад. ин ҷондоракони заифи муфтхӯр ба мо чӣ лозим, гуфт Барзагов аз илтифоти хар ба хурусу муш норозӣ шуда. чаро ин бори зиёдатиро бо худ мебарем? парво накун, гуфт хар. дӯст хурд аст ё калон буданаш нағз. ҳамин тавр 3 сар будан 4 сар шуда рафтан гирифтанд. чанд рӯз роҳ паймуда ба доманаи кӯҳе расиданд. диданд ки он ҷо серсабзаву сералаф, ҳар тараф пурропури гиёҳҳои дилкаш, арзану ҷуворию ҷавдории худрӯй. аҷаб ҷои муносибе, гуфт хар. чарогоҳи аз ин хубтару зеботар ёфтан душвор аст. фикри хар ба дигарон маъқул шуду он ҷо манзил гирифта хушу хуррам зиндагӣ мекарданд. бештар аз ҳама хар шод буд. бо рағбати тамом шикамашро сер карда ин сӯ ва он сӯ ғел мезад ва ба 4 тараф чорхез зада хурсандӣ мекард. аммо ба шодии ӯ як чиз халал мерасонд. шарикон аз тарси он ки гург овозашро нашунавад аз ӯ илтимос карданд ки ҳангос назанад. рӯзи тоқати хар тоқ шуд. ман дигар сабр карда наметавонам, ҳангос задан мехоҳам, гуфта ба хоҳиши дӯстонаш гӯш надода дуру дароз ҳангос зад. кӯҳҳо акси садо доданду овози хар ба ҷойҳои дур рафта расид. ин овозро галаи гургони гурусна шуниданд ки кӯҳ ба кӯҳу дашт ба дашт сайд кофта мегаштанд. сардори гургон ба як гурги зӯру чақон гуфт: ин овози хар аст. рав фаҳмида биё ки хар дар куҷост, танҳо аст ё соҳиб дорад. гург ба сӯи овози хар шитофт. онро пеш аз ҳама аз болои дарахт хурус дида дигаронро хабардор кард. гов ба ғазаб омада ба хар гуфт: ба гапи мо гӯш накардию ба сарамон гургро овардӣ. хуни мо ба гардани туст. парво накун ҷӯраҷон, гуфт хар. аз одам ки халос шудаем, аз чанголи гург ҳам халос мешавем. ҳоло то пинҳон шаву, то ҷиғ назанам набаро. гов пинҳон шуд. гург наздик омада дид ки як хари фарбеҳулӯнда ба чаридан машғул аст. фикр кард ки равам ба шариконам хабар диҳам, аммо даҳонаш об кушоду худ ба худ гуфт ки аввал худам хӯрда сер шавам, баъд ягон гап мешавад. бо ҳамин мақсад гург пеши хар омаду гуфт: эй хар, аҷалат расидааст. хар чӣ илоҷ? гуфт хар. куҷоямро мехоҳӣ аввал бихӯрӣ? куҷоят ки нарму мулоим бошад. миёни ду пои қафоям мулоиму равғанин. ман пӯшнокӣ хоб карда поиҳоямро мекушоям, ту кайф карда хӯр. хоб рав, гуфт гург. хар тавре гуфта буд хоб карда поиҳояшро кушод. гург мегазам гуфта сари худро хам карда буд ки хар каллаи ӯро бо ду пояш сахт пахш карда фарёд кард: эй паҳлавони одамизод, баро бизан! эй шохи таги замин, баро гӯрков! эй муаззини хушовоз, ба ҷаноза хабар бикун! Барзагов бо шитоб омада бо шохҳои тезаш гургро задан гирифт. муш баромада ба кофтани таги пои гург машғул шуд. хӯрез бошад қуқугӯён фарёд баровард. баъди он ки гург маҷрӯҳу хуншор шуд, хар каллаи онро сар дод. гург чӣ қадари қувват дошт! гурехта ба галаи гургон расиду гуфт: зуд гурезед, ки 4 паҳлавон пайдо шудааст. яктоаш банд меандозад, дигараш мекӯбад, сеюмӣ гӯр мекӯбад, чорумӣ ҷаноза мехонад. гургон роҳи гурезро пеш гирифтанд ва дар ин манзил дигар гурге пайдо нашуду хару Барзагову мушу хурӯс то охири умрашон бо хотири ҷамъу дили беғам дар он мағзор зиндагӣ карданд. акнун барои мустаҳкамии афсонаҳои хондаатон чанд савол. саволи якум: деҳқон чанд мол дошт ва бо онҳо чӣ кор мекард? саволи дуюм: Барзагов аз чӣ шикоят кард? саволи сеюм: хар ба ӯ чӣ маслиҳат дод? саволи чорум: хар барои халосии ҷони худ чӣ хилларо ба кор бурд? саволи панҷум: вақте ки Барзагов бори дуюм аз сахтии кораш шикоят кард, хар чӣ маслиҳат дод? саволи шашум: ба хару Барзагов киҳо ҳамроҳ шуданд? саволи ҳафтум: хар ҳамроҳонашро чӣ тавр аз чанголи гургон халос кард? саволи ҳаштум: мақсади афсона чист?
хонандагони азиз, афсона як жанри аҷиби адабист ки зеҳну андешаро инкишоф медиҳад, хаёлоти инсонро рангин мекунад, забони модарӣ меомӯзад, донишу биниши одамро ривоҷ медиҳад, дар ниҳоди шумо беҳтарин хислатҳои инсониро мепарварад. шояд шумо ин афсонаҳоро пештар шунидаед, аммо шунидан кай бувад монанди хондан. шумо китоби афсонаҳоро дарёфт намуда хонед. афсона бо як бору ду бору се бор гуфтану шунидану хондан ба охир намерасад. афсонаи хуб мисли шери нағз такрор ба такрор хондаву гуфтаву шунида мешавад. ҳар бор ба кас лаззату ҳаловати дигар мебахшад. агар китоби афсонаҳо дошта бошед, ин хуб аст. китобро варақ гардонида расмҳояшро тамошо кунед. расмҳоро шаҳру изоҳ бидиҳед. маънии калимаҳои бароятон навро аз падару модар ва бародар ё хоҳаратон пурсед. орзуманди муваффақияти шумоем.